дар донишкадаи кӯҳии металлургии тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Бӯстон ғолибони даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифатро бо тантана истиқбол намуданд. маврид ба зикр аст ки имсол дар даври ҷумҳуриявии озмуни илм-фуруғи маърифат донишҷӯи донишкадаи кӯҳии металлургии тоҷикистон меҳваршоҳ Пиримзода сазовори ҷойи сеюм, устоди донишкада Шӯҳратҷон Кенҷаев сазовори ҷойи сеюм ва донишҷӯи ҳамин донишкада Кӯҳзод Раҳимзода сазовори ҷойи ифтихорӣ гардиданд. таъкид гардид ки озмуни илм-фуруғи маърифат бо ташаббус ва сарпарастии президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташкил ва баргузор гардида, сол аз сол шумораи иштирокчиёни ин озмуни бонуфуз бештар мегардад. фароҳам овардани шароити мусоид, ҳавасмандӣ ва дастгирии иштирокчиёни озмун таваҷҷӯҳи ҷомеаро ба озмуни илм-фуруғи маърифат бештар ҷалб намудааст. гуфта шуд ки соли аввали баргузории озмуни илм-фуруғи маърифат аз донишкадаи кӯҳии металлургии тоҷикистон 2 нафар, соли дуюм 3 нафар ва соли равон бошад 3 нафар сазовори ҷойҳои намоён гардиданд ки ин боиси ифтихор ва хушҳолии ҷомеаи меҳнатии донишкада мебошад. дар самти омода намудани донишҷӯён саҳми устодон назаррас буда ба онҳо миннатдорӣ баён карда шуд. тоҷикистони моро ки 93%-ашро кӯҳсор ташкил мекунанд ва дар осиёи марказӣ дар қатори давлатҳои дохил мешавад ки аз канданиҳои фоиданок бой аст. аз ҳамин лиҳоз эълон шудани солҳои рушди саноат аз тарафи пешвои муаззами миллат бори дигар мо мутахассисони соҳаи саноатро вазифагузор менамояд ки мо боз ҳам беҳтару хубтар илм омӯхта тавассути технологияи ҳозиразамон ва самаранок ин канданиҳои фоиданокро то ба маҳсулоти ниҳоӣ коркард намоем. имрӯзҳо аз тарафи давлату ҳукумат бо ташаббуси пешвои муаззами миллат барои мо ҷавонон тамоми шароитҳо фароҳам гардидааст. бахусус озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили фуруғи субҳи доноии китоб аст, илм-фуруғи маърифат, тоҷикистон ватани азизи ман ки ҳамаи инҳо дастгирӣ аз тарафи давлату ҳукумат барои мо ҷавонон аст. раёсати донишкадаи кӯҳии металлургии тоҷикистон бо боварӣ қайд намуданд ки соли оянда аз ҳисоби донишҷӯёну устодони ин боргоҳи маърифат иштирокчиён дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ зиёд мегарданд. дар ин самт устодони донишкада вазифадор карда шуданд ки таваҷҷӯҳи донишҷӯёнро ба ин самт ҳарчи бештар ҷалб намоянд. истиқболи ғолибони озмуни ҷумҳуриявии илм-фуруғи маърифат дар донишкада нишони арҷ гузоштан ба заҳмату талоши ғолибони озмун мебошад. ҳамчун як ҷавони даврони истиқлол бо дили пур гуфта метавонам ки мо ҷавонон хушбахту хуштоле ҳастем ки дар чунин кишвари биштосо таҳсил ва зиндагӣ дорем ва аз номи кулли ҷавонони тоҷикистон ва ҷавонони даврони истиқлол гуфтаниам ки мо суханҳои пешвои муаззами миллатро шиёри худ ва кору пайкори эшонро сармашқи кори худ қарор дода забонҳои хориҷиро аз худ намоем ва технологияи ҳозиразамонро низ беҳтар аз худ намуда ин канданиҳои фоиданокро то ба маҳсулоти ниҳоӣ коркард намоем ва каме ҳам бошад саҳми худро дар ҳадафи чорум кишвар яъне саноаткунонӣ бо сурати кишвар гузошта бошем.